ассалому алайкум бародарои азиз, созиёни хубен, саломатитон хубай? боварӣ дорам ки ҳама ҳаркат созиёни хубен. бародарои ҷон, якдонагӣ лайка меҷахем ва подписатся мекунем, колокольчик канала гирён мекунем, ҳатман поделитса мекунем видеоро. моҳи шарифи рамазон бародарои ҷон муборак бошад. як бори дигар аллакай 8 рӯзи дигар монда моҳи шарифи рамазонро. бародарои ҷон, гапа зиёд наметонем. имрӯз 22 апрел соат 7:30 ба вақти Москва ва 9:30 ба вақти Тоҷикистон. курси имрӯзаи мо Сбербанк Россия ва Душанбе Сити Тоҷикистон 1000 рубл 156 сомон ва дигар банкҳоро ҳузи даромада мебинем. бародарои ҷон, бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 158 сомон, бонки Эсхата 1000 рубл 157 сомон, Алифбонк 1000 рубл 157 сомон, Спитаминбонк 1000 рубл 125 сомон, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 144 сомон, Ҳумо 1000 рубл 157 сомон, Равҳидбонк 1000 рубл 157 сомон, бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 145 сомон, Каспромербонк 1000 рубл 135 сомон ва Коммерсбонки Тоҷикистон нишон додагӣ нест. бародарои ҷон, ба фикрам 129 сомона. боқӣ сарбаланду обод бошед. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. бародарои ҷони ма, дастгирии шумо пешравии канали мо. боварӣ дорам ки ҳар як шумо дастгирӣ мекунед. бовар кунед, медаром нигоҳ мекунам видеоро, сразу 30 40 50 60 одам тамошо мекунед, ҳатто 10 дона лайк мешавад. илтимос мекунам ҳар як одаме ки тамошо мекунад, лайк, подписатсияро фаромӯш накунад, дастгирӣ кунад. иншалло морам дастгирӣ мекунем канал шумо.